ассалому алайкум бародарои азиз, салом ба ҳама мардуми сарбаланди тоҷик. ҳамака сахш омадед ба канали ҳафта душанбе. ва дӯстони азиз, дар навори имрӯза бо дархози зиёде аз подписчиконамон тасмим гирифтем ки як навор фақат опелҳоро ба навор бигирем. аз ҷумла Opel Astra F, Opel Astra G, Opel Zafira, Vectra, Vectra B, Vectra S. хулос бордоро лоббои маркаи Opel астае ва дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед. бордоро бо лайк, коммент, подпискаотон моро дастгирӣ кунед. иншоалло морам дар хизмати шумо ҳастем дӯстони азиз. ва ҳамин наворша хатъяби 100 лайк нем ба наздики қисми навбатчиам мебурем. ба ҳам хотир нашод лайк бетараф набошед. рақамҳои ватсапи мо дар рӯи навор мебирояд. агар ягонтатон ягон амуд мошин, хона, замин, квартира ва умуман чинавон молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошед, пас сурат ва маълумотиашро дар ватсапи мо равон кунед. иншоалло дар навори оянда реклама мекунем. курси рубл дӯстони азиз дар рӯи экран мебирояд ва навора ног зануда тоғиш тамошо кунед. беҳтарин навоштагӣ иншоалло маъқултон мешавад. инак навора сар мекунем. тамошои бо фароғат ба хайраки шумо хонем. бородарои азиз, инак навори опелҳоро сар мекунем. максимал дастгирӣ кунем. бордар мурам дар хизмати шумо ҳастем. ва ин опели навбатимон бордар якум Opel Astra G ҳастай. солш 2003, объем моториш 1.8, сӯзишвориш бензини холӣ, коробка механика, ранг сиёҳ, кузов хэтчбек, пробегиш 280,000 км. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 56,000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, инжектор, кондитсионер 100%, баллоно нав, ҳамаи ҳуҷҷата дорад. бензини холия. мошин мега задагӣ дорад. пароги тарафи шафёр. хулоса мега сӯз кардемша. устохади биен мошина проверка кунем ба бихаренша. бародарои азиз, рақамҳои соҳибша дар рӯи навор мемонам. марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти аниқро дарёфт намоед. марҳамат бародарои азиз, дем Opel фурӯшимон боз Opel Astra G ҳастае дар кузови хэтчбек. солш 2002 сол, объем мотор 1.8, сӯзишвориш бошад, бензини холӣ, коробка автомат. ина бародаро варианти автомат бари шумо. мошин бародаро дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. хеле ки састаниша дар навор дидестен. ранг сервисе, кузов хэтчбек, дискора рамашка ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархиш 79,000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. ягон расход надорад. мотор, коробка, вагон нав алиш кардагием. кондитсионер ях хулосаи гап. аккумулятор нав, 4 баллон пачка, ходовой зур, губка, шумка ҳамаш мега шидагиай. ҳуҷҷат утилизатсия 1 сола дора. хулас мешини фақат газмети мегардӣ. харидори аниқ занг бизанад. савдо ба телефон накунед, мега бисёр арзонам намешавад. рақамҳои соҳибша бародарои ман дар рӯи навор мемонам. марҳамат занг занед ва маълумоти аниқро аз худи соҳибаш дарёфт намоед. бародарои азиз, навора идома медиҳем ва шумо чӣ навон мошин лозим мешавад ҳатман дар комментария нависонед. ин мошини навбатимон Opel Astra F дар кузови седан, солш 96, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензини холӣ, коробка механика, кузов седан. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ, яъне ҷиликул. нархи мошин 39,000 сомон. соҳибаш мега Opel Astra F состояниш созай. мошинчара 4 баллонш навай, мотор ходовой 100%, ана 4 қабата шумка, ягон ҷои пусидагӣ надорад. чихоли қимат мега задагиай дарун сиди салон. мега лоббои устохати биен проверка кунем ба бихаренша. бародарои азиз, рақамҳои соҳибша дар рӯи навор мемонам. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт намоед. бародарои азиз, навора идома медиҳем ва эълонмон Opel Astra F дар кузови караван, солш 97, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензину газ, коробка механика, ранг сафед, кузов караван. мошини дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нархи мошин 37,000 сомон. дискҳо бошад простой. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. як даст каштагиай, 1 сола ҳуҷҷат дорад, утилиам дорад. конкрети харидор бошад, занг бизанад, бо арзонам мекунем. илтимос карда беҳуда занг назанед. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебирояд. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт намоед. бародарои азиз, мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшимон дар навори имрӯза Opel Astra H мебошад. солш 2006 солаи, объем мотор бошад 1.9 дизел, коробка механика, ранг сервиси, кузов хэтчбек. мошин бародарои азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошин 59,000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад.
састаини зура техосмотр дора утили ҳам дора ягон кор надора ва сирош нафурӯхта мешавад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш барои маълумоти бештар дар рӯи навор мебарояд. марҳамат занг занед ва маълумоти аниқро дарёфт намоед. ногуфта намуна бародари азиз ки рақамҳои ватсапи мо дар рӯи навор мебарояд. агар ягонтатон ягон намуд мошин, хона, замин, квартира ва умуман чӣ намуд молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошед, пас сурат ва маълумотҳояшро дар ватсапи мо равон кунед. иншоалло дар навори оянда реклама мекунем. бародари азиз, 6 эълон мо Opel Vectra A3 соли мошин 1993 сол, абиё мотор боша 1.6, сӯзишвориш бензину газ, коробка механика, рангш фиолетовӣ, кузоваш седан. мошин бародари азиз қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ, яъне ҷеликул. нархи мошин бошад 16500 сомон ва соҳибаш мегӯяд срочно мошин фурӯхта мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 11 мо техосмотр утилизатсиярам дора. дискҳои тенҷ задагия, карочи мегӯяд мошинчаро хеле расод кардагием. пул дар коре барои ҳавай фурӯхта мешавад. охири нархсай дигар арзон намешавад. мотор мегӯяд умуман масъала намехӯрад. харидори аниқ занг мезанад, чақчақ мекунем. илтимос кардаи одамон бекор занг назанад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мемонад. марҳамат занг занед ва маълумоти пурраро дарёфт намоед. ордон навор идома ва дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед. ҳатман лайкҳоро бизанед. нафарои толу мемонед, хоҳишмандам подписатсия кунед. ва эълои навбатимон бордор Opel Vectra B3 печка. солаш 97 сол, абиё мотори 1.6, сӯзишвориш бензину газ, коробка механика, ранг сиёҳ, кузов седан. мошин бародари азиз қарор дорад дар шаҳри Кулоб. нархи мошин 30,000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин срочно фурӯхта мешавад. ҳуҷҷат утилизатсия дорад. рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мемонад. марҳамат занг занед ва маълумоти аниқро аз худи соҳибаш дарёфт намоед. бародари 8 Opelмон Opel Zafira 2007 сол, объёмаш 1.9, сӯзишвориш дизел, коробка автомат, ранг мохри асфал, кузов минивен. мошин бародари азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошин 68000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. техосмотр дора, утилизатсиярам дора, коробка автомати D+, ранг Niagara. ягон кор надора, мегӯяд срочно фурӯхта мешавад. дӯстон, рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебарояд. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт намоед. наҳам Opel фурӯшмон Opel Vectra S 2002 сол, объёмаш 1.8, сӯзишвориш бензину газ, коробка механика, ранг кабуд, кузов седан. мошин бародари азиз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 35000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хадавои 100%, коробка мотор 100, кондитсионери ях, аккумулятор нав. хулас барои одами бекор ҷойи кори тайёр такси зада мегардӣ. пони нахадвай мегӯяд нарӯшка камтар кор дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебарояд. бародари азиз, марҳамат занг занед ва маълумоти аниқро дарёфт намоед. бордору навора идома диҳем. навора нок замода то охираш тамошо кунем. беҳтарин намоиш дагем. иншоалло маъқултон мешава. опелои беҳтарин навор кардагем. и опели фурӯшимон Opel Corsa солаш 96, объёмаш 1.4, сӯзишвориш бензини холӣ, коробка автомат, рангсур, кузов хачбек. мошин бародари азиз қарор дорад дар ноҳияи Қабодиён. нархи мошин 25000 сомон. соҳибаш мегӯяд харидор бошад, занг зана. мошин пусидагӣ, задагӣ, даридагӣ, паридагӣ ягон чӣ надорад. состояниш созай. рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебарояд. бародаро, марҳамат занг занед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. бародаро, лайкҳоро мезанем, моро дастгирӣ мекунем. ва и опели навбатимон Opel Frontera S бародаро 2002 сол, объёмаш 1.8, сӯзишвориш бензини холӣ, коробка механика, ранг зелёни, кузов внедорожник. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 50000 сомон. соҳибаш оиди мошин, оиди ҳуҷҷатҳош ягон маълумот қайд кардагӣ нест. рақамҳои соҳибаш барои маълумоти бештар дар рӯи навор мебарояд. марҳамат занг занед ва маълумоти аниқро дарёфт намоед. 12 Opel фурӯшимон боз Opel Astra F дар кузови седан, солаш 94, объём мотори 1.6, сӯзишвориш бензину газ, коробка механика, ранг мохри асфал, кузов седан. мошин бародари азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 16000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошина мотораш модулай, масалан намехӯрад, дуд намекунад. коробка рулевой, хадавои 100%, 4 баллон нав, дискобаллонҳо соз, дискҳои престиж, аккумулятор навай, электрикӣ, ҳамаш 100%. мошинча нахадвай мегарда. бародаро, рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мемонад. марҳамат занг занед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед.
бордраи азиз, ахирон опели фурӯшимон Opel Zafira 2006 сол, объёмаш 1.8, судишвориш бензину газ, коробка механика, ранг сервиси, кузов минивэн. Мошин бордраи азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Нархи мошин 65900 сомон. Соҳибаш мегӯяд мошин зура, техас мотор дора, утилизатсияро ҳам дора. Мотор 1.8 қабурға гази Euro 4 ягон кор надорад. Савдо дар назди мошин мешавад ва мошин срочно фурӯхта мешавад. Дӯстон, аз рақамҳои соҳибаша барои маълумоти бештар дар рӯи навор мемонам. Марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт кунед. خب باردرای عزیز، به همین نوار امروزه ما به انجام رسید. مثل هر وقت دستگیری کردن ما را فراموش نکنید. باردرو حتما لایک را بزنید، در کانال подписаться کنید، زنگوله کانال را پخش کنید که اشتباهی هر روز نوارهای ما بخبر شوید. و نفرایی که ما را تا آخر تماشا کردن در کامنت در آمده 3 تا 1 زیر کنید و ما میفهمیم که شما ما را تا آخر تماشا کردید و حتما مینداری خود را بیان میکنیم. نگفته نمونه باردرو که رقم‌های واتساپ ما در روی نوار میبروه. اگر یگان تاتون یگان نمود ماشین، خانه، زمین، کوارتیره و عموما چی نمود مال و محصولات برای رکلام کردن داشته باشند، پس صورت و معلوماتیشو در واتساپ ما روان کنید. ان شاءالله در نواری آینده رکلام میکنیم. باقی دوستان عزیز در فنای اعلی باشید، نواری نوش داد کنین. خیر.